бинандаҳои озодӣ салом, сарвинози руҳулло ҳастам ва бо умеди сиҳатӣ ва хушҳолии шумо барномаи навиди бомдодиро барои имрӯз 9 декабр аз душанбе тақдиматон мекунам. Соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома барқи тоҷик аз мардум маъзарат хост ва гуфт ки аз 10 декабр ба ҳама барқ дода мешавад. Сафари шаҳрвандони Тоҷикистон барои адои ҳаҷҷи умра то моҳи январи соли 2021 ба таъхир гузошта шуд. Эрон хабарҳои бад шудани вазъи сиҳатии Хоманаиро рад кард. ширкати барқи тоҷик эълон кард ки сар аз 10 декабр дар саросари кишвар маҳдудияти барқрасонӣ бекор карда мешавад. ин ширкат барқкушӣ дар моҳҳои гузаштаро ба корҳои таъмиру профилактикӣ рабт дода ҳамзамон аз мардум барои кашол ёфтани ин кор маъзарат хостааст. бештаре аз сокинони Тоҷикистон дар ин шабу рӯзҳои сард бо камбуди шадиди барқ рӯбаро ҳастанд. Сокинон мегӯянд ки аз соати 7 субҳ то 17 бегоҳ интиқоли барқ ба манзили онҳо қатъ мешавад ва чунин вазъ зиндагиашонро мушкил кардааст. дар муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷик ки субҳи 9 декабр дар хабаргузориҳои давлатӣ ба нашр расид, аз ҷумла омадааст ки ширкати барқи тоҷик ҳеҷ гоҳ хоҳишманди маҳдуд кардани интиқоли барқ ва бебарқ гузоштани мардум нест. ин ширкат дар муроҷиатномаи худ ба ҳаҷми маҳдуди захираи об ишора карда ва гуфтааст ки захираи об дар ҳавзаи ташаккулёбии оби дарёҳои кишвар нисбат ба соли 2019 44% кам мебошад. камбуди барқ дар фаслҳои тирамоҳ ва зимистон барои мардуми Тоҷикистон мушкили нав нест. баъд аз касби истиқлол сокинон ба камбуди барқ рӯбаро ҳастанд. ҳарчанд соли 2017 мақомот гуфта буданд ки маҳдудият ё лимити барқ бардошта шуд, баъд аз он низ дар соатҳои муайян интиқоли барқ ба манзили сокинон қатъ шудааст. мақомоти интизомии амрико таҳқиқи як донишгоҳеро якҷониба номиданд ки ба гуфтаи муаллифонаш маълум кард ки осонтар кардани меъёрҳои ҳамла дар соли 2017 сабаби талафоти бештари ғайринизомиёни афғон дар ҳамлаҳои ҳавоӣ шудааст. ба гуфтаи муаллифони таҳқиқоти донишгоҳи Браун ва донишгоҳи Бостон дар Иёлоти Муттаҳида, талафот дар миёни ғайринизомиён дар Афғонистон дар соли 2016 дар ҳамлаҳои ҳавоӣ ки 250 нафарро ташкил медод, соли 2019 ба 700 нафар расидааст. дар таҳқиқот ки рӯзи 7 декабр нашр шуд, омадааст ки талафот бо назардошти талаботи пешинаи Амрико барои эмин нигоҳ доштани ғайринизомиён камтар буд, аммо баъди соли 2017 зиёдтар шуд. дар ин сол мақомоти Амрико роҳи парҳез аз ҷанги мустақим бо душманро пеша карданд ки ба низомиён иҷоза медиҳад зарбаҳои ҳавоиро зиёдтар кунанд. Сафари шаҳрвандони Тоҷикистон барои адои ҳаҷҷи умра то моҳи январи соли 2021 ба таъхир гузошта шудааст. масъулони ширкатҳое ки барои сафари сокинон барои зиёрати ҳаҷҷи умра муҷаввиз доранд, гуфтанд ки сафари шаҳрвандон то нимаҳои аввали моҳи январи соли 2021 мутаваққиф шудааст. пештар гуфта мешуд ки сафари нахустини гурӯҳи сокинон барои зиёрати шаҳрҳои муқаддаси ислом Маккаи Мукаррама ва Мадинаи Мунаввара дар поёни моҳи ноябр шурӯъ хоҳад шуд. масъулони ширкати сайёҳии Расулсохтмон гуфтанд, чунин пешниҳоди таъхиргузорӣ аз ҷониби мутасаддиёни кишвари Арабистони Саудӣ сурат гирифтааст. намояндаи Расулсохтмон гуфтааст, вазорати ҳаҷҷи кишвари Арабистон сину соли зиёраткунандаҳоро бо сабаби хуруҷи бемории ҳамагирии COVID-19 маҳдуд намуда ва ҳоло танҳо барои аз 18 то 50 солаҳо барои сафар ба ин кишвар рухсат дода мешавад. дар пайи хуруҷи бемориҳои ҳамагири коронавирус ва сабти он дар Арабистони Саудӣ, ин кишвар баҳори имсол сафари зоирин ба шаҳрҳои муқаддаси исломиро манъ намуд ва барои аввалин бор соли ҷорӣ маросими ҳаҷ баргузор нагардид. эътилофи зидди шиканҷа дар Қирғизистон саргузашти Роза Гарбаеваро нақл кард ки 3 сол дар буздоштгоҳҳои мухталифи Қирғизистон нигоҳ дошта шудааст. чанде пеш Кумитаи Созмони Милали Муттаҳид дар умури маҳви табъиз нисбати занон дар робита ба ҳодисаи мазкур хулоса дод. дар Созмони Милали Муттаҳид гуфтанд ки ин зан дар буздоштгоҳҳо табъиз шудааст. ӯро маҷбур карданд ки дар ҳузури мардон ҳамом гирад ва либосашро иваз кунад. Кумитаи марбутаи Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, Қирғизистон ӯҳдадориҳои худро дар мавриди қазияи Роза Гарбаева иҷро накардааст ва бояд ба ин зан
ҷуброн пардозад, инчунин барои занон дар маҳалли боздошт муҳити амн фароҳам оварад. зимнан рӯзи 25 ноябр дар Тоҷикистон маъракаи 16 рӯзи мубориза бо хушунат ба зидди занон оғоз ёфт ва шуруъ аз он рӯз дар вилояти Суғд масъулини созмонҳои ҳуқуқи занон чорабиниҳоеро роҳандозӣ карда буданд ва онҳо назар ба соли қаблӣ тасмим гирифтанд имсол дар маркази ноҳияву шаҳр ба мардҳо тавассути тақдими тӯҳфаҳои хушҳолкунанда бо ҳамсаронашон чӣ гуна хушмуомила буданро фаҳмонанд ва садди ҳолатҳои хушунатбор дар хонаводаҳо бошанд. вале ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ дар арафаи ҷамъбасти ин маърака ба ягона паноҳгоҳи занони хушунатдида дар Тоҷикистон ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад барои таҳияи видео гузориш рафт ва ҳоло таъссуроташро пеш аз нашри он ба мо хоҳад гуфт. бале сарвинос, маъракаи иттилоотии 16 рӯзи зидди зӯроварӣ дар Тоҷикистон рӯзи 10 декабр анҷом меёбад ва имсол ин чорабинӣ ба давраи пандемияи коронавирус ва карантину хонашиниҳо рост омад. вале кормандони маркази занони гулрухсор ки бештар дар ҳалли масоили занони хушунатдида кӯмак мерасонад, дар замони пандемия низ бидуни карантин кор карданд ва дар паноҳгоҳи худ ба муроҷиаткунандагон ёрии ҳуқуқию равонӣ доданд. масъулони созмони занони гулрухсор дар шаҳри Хуҷанд мегӯянд, имсол ин вазъи ногувор боиси афзудани муноқишаҳои оилавӣ ва муроҷиати бештари занон ба ин созмон гардидааст. заноне ки аз ёриҳои созмони гулрухсор истифода карданд мегӯянд шояд дар ҳеҷ давраи дигар инқадар сахт ба чунин кӯмак муҳтоҷ набуданд, зеро бемории ҳамагири коронавирус, бекорӣ, карантин, маҳдудиятҳо, болоравии нарху наво, асабоният, ҳамаи ин фазоро дар оилаҳои осебпазир ногувор кард ва сабаби ҷанҷолу хушунат гардид. ба шумориши ин созмон ки ба занони осебдида ва бесарпаноҳ монда ёриҳои тиббиву равонӣ мерасонад ва паноҳгоҳи муваққатӣ медиҳад, соли ҷорӣ ба марказ 2030 зан барои имдод муроҷиат карданд ки ин назар ба ҳамин 11-моҳаи соли гузашта 500 адад бештар будааст. гулрухсор Абдуллоева раҳбари ин марказ дар суҳбати мо ҳатто қиссаеро нақл кард ки занеро шавҳраш ҳангоми ҳарорати баланд доштан аз хона меронад ва баъди он ки ташхис натиҷаи манфӣ бар бемории COVID-19 медиҳад, боз бо ҳам оштӣ мекунанд. мо дар натиҷаи ин суҳбатҳо як видеогузориш таҳия кардаем ки қарор аст имрӯз дар сомонаи радиои озодӣ ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ пайванд ба он нашр мешавад. албатта маълумоти бештарро аз кори ягона паноҳгоҳи занон дар Тоҷикистон хонандагону бинандагон баъди тамошои он дарёфт хоҳанд кард. ташаккур Сарвинос. ташаккур аз Фарзон Муҳаммадӣ, ҳамкори мо аз Хуҷанд. бинандаҳои азиз, гузориши Фарзонро аз ягона паноҳгоҳ дар барномаи ахбори озодӣ интизор бошед. маркази миллии тестӣ тасмим гирифтааст аз 8 то 10 декабр дар 21 шаҳру ноҳияи кишвар хатмкунандагонро аз имтиҳони озмоишӣ гузаронад. дар ин бора вебсайти ин марказ хабар дода гуфтааст, дар ин муддат бештар аз 5000 нафар хатмкунандагони муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ санҷида мешаванд. ҳадаф аз гузаронидани озмоиши мазкур шиносоии хатмкунандагон бо тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ, дарки масъулият дар вақти супоридани имтиҳонҳои воқеӣ ва шинос шудан бо таркиби саволу масъалаҳои тест вобаста ба фанҳои имтиҳонҳо гуфта мешавад. ин марказ мегӯяд натиҷаи ҷавобҳо ба раёсату шуъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо вобаста ба ҳар иштирокчӣ равона карда мешавад. мақомоти Эрон хабарҳо дар бораи бад шудани вазъи сиҳатии раҳбари олии Эрон оятулло Али Хоманаи 81 соларо рад карданд. ба гуфтаи онҳо Хоманаи вазифаҳояшро ба таври муқаррарӣ иҷро мекунад. пештар рӯзи ҷумъа як қатор расонаҳои хориҷӣ иттилоъ доданд ки мулоқоти президенти Эрон Ҳасан Рӯҳонӣ бо Хоманаи бекор карда шуд ва иҷрои вазифаҳои раҳбари олии ин кишвар муваққатан бар зиммаи писари 51 солаи Хоманаи Муҷтаба Хоманаи вогузор шудааст. худи оятулло Хоманаи бори охир дар мазҳари он 24 ноябри соли равон ҳозир шуда буд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 9 декабр чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд чанд хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ дар ин суроға озодӣ.орг ва дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. То суҳбати дигар, хайр.